алейкум. Салом, салом, чхел меҷгӯна? Соз хуб. Бисёр хуб. Пас зарба бошад, бед марама. Бисёр хуб, як. Як, биру. Бисёр оли. Узбакавӣ меравӣ. салом тамошобини азиз, шоу барномаи варзиши қавитан абудангони азиз. дар меҳмонии барномаи варзиши қавитан иштирокчии бозиҳои олимпии Париж 2024, ҷоизадори бозиҳои Осиё дар шаҳри Хуанчжоу кишвари ҷумҳурии мардумии Чин, албатта сазовори медали биринҷӣ гарда буд ва чандин маротиба қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс. албатта Миҷгуна Самадова ширкат доранд. бисёр сипосгузорам Миҷгуна барои барномаи мо омадана ташриф овардана ташаккури зиёд миннатдорем ва як зебогиро зам намудӣ. бисёр шод ҳастем Миҷгуна. хуш омадӣ ба барномаи Қавитан ва ба толори барҳавои ҷадиди профит албатта воқеъ дар кӯчаи Айни 49. Ташаккури зиёд ки даъват кардем. Ман омодаам ки дар барномаи Қавитан машқҳоямро идома диҳам. бисёр хуб. омода ҳастем Миҷгуна? эҳтиёт кун. бисёр зарбаҳои қавӣ дорад албатта. мебинед азиз, бо омадани Миҷгуна як илҳоми тоза зам гардид барои мо пеш аз ҳам ва барои шумо мухлисони азиз, чун барномаи мо аллакай ҷолибияташ дар пеш аст. шабакаи моро тарк накунед. бо тамрин ҳамроҳи Миҷгуна Самадова. варзишгарбонуи ҷасоратманд Миҷгуна Самадова 9 сентябри соли 1998 дар шаҳри Душанбе таваллуд шудааст. Миҷгуна Академияи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо ихтисоси ҳуқуқшинос хатм намуда, дар раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе бо унвони лейтенанти калон ифои вазифа менамояд. Миҷгуна Самадова 7 маротиба чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон, чандин маротиба чемпиони мусобиқаҳои байналмилалӣ, 2 маротиба ҷоизадори ҷоми ҷаҳон буда, дар чемпионати Осиё соҳиби ҷойи сеюм ва дар бозиҳои осиёӣ низ соҳиби ҷойи сеюм гардидааст. Миҷгуна Самадова иштирокчии бозиҳои олимпии тобистонаи Париж 2024 мебошад. шурӯъ мекунем, каме ҳаракат мекунем, каме роҳ мегардем, баъдан дар ҷараёни суҳбат ки ба анҷом расид буз медавем албатта. бисёр хуб, суръатро каме зиёдтар мекунем. чӣ хел Миҷгуна? хуб? чӣ хел таассурот, фикру ҳаман аст? ҳозира шуда хуб. хуб аст ки бо табассум бо чеҳраи болида албатта мо барномаро шурӯъ мекунем. Миҷгуна, медонед, биёед ман зуд аз яъне ба наздикӣ дар кишварамон ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс миёни писарон ва бонувон баргузор гардид, ки дар он ҷо Миҷгуна Самадова низ ширкат варзид. таассуроти шумо аз ҳамин мусобиқоти бошукӯҳи кишвар, чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс дар чи аст? чӣ гуна таассурот бардоштед? ман медонам ки як ҳарифи шумо баромад, сабқат кардед ва дар даври ниҳоӣ масалан муваффақ гаштед. чӣ хеле ки шумо медонед ки дар Тоҷикистон дар ман спарринг партнёр нест, ҳариф надорам. барои ҳамон мо дар ин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ки раиси федератсияи бокси ҷумҳурии Тоҷикистон навшидагӣ аст, 3 соли охир дар сатҳи олӣ баргузор гардида истодааст. барои ҳамон моро гуфтанд ки ин барои интихоб бар чемпионати Осиё аст. барои ҳамон мо иштирок кардем. чӣ гӯем, як ҳарифам баромад кард. ҳамаам чӣ гуна буд ҳамон рақиб масалан ҳамон духтар? арзанда буд? ман медонам, ман мефаҳмам масалан дараҷаи шумо, сабқати шумо каме андаки фарқият дорад нисбат ба варзишгарбонуоне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва дигар ноҳияҳои шаҳрро тамрин мекунанд. чӣ таъсир ҳаст масалан пешравӣ? арзандатар ҳастанд масалан тамринҳояшон? ҳар як бор ки мо дар дигар давлатҳо дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ номи давлатамонро мебардорем, ҳамин бо ном моро дида ба варзиш бисёртар мешавад. барои ҳамин мо вақте ки қатъи ва ё баромад кардем, камеам бошад ки мо кор накардем, барое ки ако ва ё нав шурӯъ карда истодаанд, агар ки мо ҳози ва ёро занем ва ё бас мекунам. барои ҳамин мо камтар қатъи ва ё бозӣ кардем. ҳамин хелам бошад ва даст кашид
میدونی میگم ما از آنها سیاستی ورزش پرورانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان است که شما به این زینه ها رسیدید موفق شدید مثلا امروز پرچم بردار کشور هستید و باز شما نورسانی که تمرین میخوان کنن موفق شوند شما نمونه ابراز است بسیار خوب من راست گپ میگم عزیز میجگونه رو یاد دارم از خوردی ما یک جا هم تمرین میکردیم خوبتر میدونم از خورده از بسیار دکتری سرتلاش بود با غیرت بود یه صورت رو زیادتر میکنیم کمی میدویم خب کمی میدویم رو بید با مردم نشون تیم که میجگونه نه تنها در داخلی میدان میدواد ضربه میزند سبقت میکنه در برد تجهیزات ورزشی نیست روحی ورزشی نیست حرکت خوب داره شما ما را گم تو سارا میدوم من میدونم میجگونه این لحظه رو من یاد دارم یاد بیشتر میگذاریم با تمرین اولی شو برنامه ورزشی خویتان همراه ما مهمانی برنامه ورزشی خویتان اشتراکی بازی المپیک پاریس 2024 میجگونه صمد و شبکه ما رو ترک نکنید با تلویزیونی ورزش باشید میجگونه مرحمت نگونی عزیز تمرین اولی شو برنامه ورزشی خویتان در طول برهوی نوبنیادی پروفیت قرار داریم همراهی میجگونه صمد و میجگونه چخیره اما خوب آماده میبینید در مثلا تیم ملی دسته یک کچین کشور اونجا تمرین چگونه است مشکل نیست در یک هفته مثلا هر روز تمرین میکنید یا اینکه در یک هفته هر روز سحر و بیگه تمرین میکنید یک روز دو مرتبه بله نو بسته از مسابقه هست یا نه نیست همه وقت تیاری اما وقت باید تیار باشه روزی مثلا تمرین جسمانی الوهیده روزی مشق‌های سبک الوهیده یا که یک جا تمرین میکنید بله ما در یک هفته سه مرتبه فیزیک داریم یعنی تمرین جسمانی بله رجای کوریقتی داوش الوهیده است و پرش الوهیده است هر یک مشق خودش را چی دارد سحرو مثلا صبحگاهی میدوید که بیگاهی و مثلا کروس به اصطلاح کروس هست یک روز سحر است یک هفته با سحراش یک هفته با بیگانیاش است برای همون ترینر خودش تیار میکنه از همه زیاد فاصله مثلا چقدر دویده اید مثلا فاصله زیاد وقتی که مسابقه دورتر باشد یا که مسابقه نباشد تا 15 کیلومتر 16 بسیارتر ورزش میدویم بسیارتر طرز خوراکیتون چگونه میشه مثلا میدوید تمرین میکنید باید کم خورید زیاد خورید وقتی مسابقه نباشد خوردن گویم که چه خیلی که خوریم اما خیلی وقتی که مسابقه قریب می شود همه میدونن که ورزشگر بسیارتر میدونن که ویس سگان باید ویس کنیم برای همون خوراکای برای که ویس افروردن بسیار خوب نگونی عزیز اکنون تمرین یکم رو شروع میکنیم همراه میجگونه چیکار میکنیم عادتا این تجهیزات که شما میبینید تمرینی که ما اجرا میکنیم مقرر نشده است لیکن برای ما قولای است البته برای همین تمرین رو اجرا کردن همراه میجگونه قامت درست میشود قفس سمت پیش میجگونه خودش خوبتر باز میدونه سمت پیش حرکت میکنیم برای مشکل کتف و قفس سینه روانه کرده شده است بعدا با همین گروس هایی که میبینید یعنی ضربه های دستی میجگونه رو دیده میبریم میسنجیم البته باز بیشتر اجرا میکنیم باز بدرویم میجگونه میشود یعنی مرحمت اویسته بسیار خوب یعنی حرکت های میجگونه صمد و موزنی بانوی موفق کشوری ما بسیار خوب سمت پایون البته فکر کنم کفایه است میجگونه روزها رو میگیریم روزها رو میگیریم یعنی مثل که با دستی چپ و راست همون حرکت هایی که خودت میجگونه مثلا شما با یگان تاکتیکای اصولی خاص مثلا با مسابقه روانه میشوید در وقتی هستن مثلا اصول هایی که 1 2 3 4 یگان اصولی از همه جدید نه و یا
бештар истифода мебурдагии варзишгаронро ба мо пешкаш мегардонем барои мухлисон ки кадом ба исто серияҳое ҳаст ки қулайтар аст дар майдон сафар кардан? ҳар як варзишгар ба худаш ҳамон гӯем ки даре ҳаст ки нағз мебинад. Бале. ҳамон дара бисёртар кор мефармояд. Не ки агар ки бисёртар ҳамон зарбара ки истифода барем, ин бокс ҳам хел аст. Мисол пага мақати ки баромад дорам, ма вая кофта бояша тамошо мекунам ва гӯем ки муқобили ҳавай ман боям омода мешавам. Барои ҳамин ҳар як варзишгар ҳар як бояшда ҳар хел ҷанг мекунад. Зарбаи дӯстдоштаи шумо кадом зарба аст? Зарбаи аз ҷеб, аперкот, хук, свинг масалан ҳамин зарба. ҳар кас медонад, ҳама медонад ки зарбаи дӯстдоштаи ман ин ҷеб аст. Биёд ҳамун зарбаро масалан як бор чӣ гуна иҷро кунем зуд-зуд ба баҳри мухлисон ҷебро пешкош мегардонем. ҷеб, бале. Як. Поча қати равен? Дидед, барои ҳамин нӯхи фақат меравем. Фақат як, бисёр хуб. Боз чӣ ҳаракатҳо аст масалан? Дар бокс ки бештар истифода бурда мешавад? Бисёртар даст, шикамбаст, бо дасти хафо шикамбаст. Ҳамин аперкот масалан як нав мешавад ё ки масалан ба ҷигар задан ҳам ҳисобида мешавад ё не? Ҳардаш мешавад. Як сарда мешавад, сар. Мухлисони азиз, рақибони Миҷгуна Самадро омӯхтед? Ман махсусан ин ҳолат тайёр кардам ки шумо омӯзед Миҷгуна Самадро. Бисёр хуб. Хуб, Миҷгуна, як бор дигар иҷро мекунем? Яъне вазнро зиёд кунем мешавад? Чӣ қадар? Ягон 100 кило монам ё не? Хай биёд як 20 килои дигари илова мекунам, майдаш? Хуб, акун вазнро зиёдтар зам кардем. Миҷгуна ҳаракат мекунанд албатта. Як. Ду. Вазнбинтар нест? Не. Хуб аст? Нағз аст. Омода шудан гиред, мухлисони азиз, рақибони Миҷгуна Самадова. Веси худатон чанд? Веси ман 75 кило. Шаид 100 кило мебардорам. Бешухӣ? Ту мегӯй ки ман иҷро кунам? Хай бини хоҳиши Миҷгуна. Чанд кило монам? Хай биё. Вазнбинтар мекунам, боз Миҷгуна нагӯяд ки Абдурабӣ вазн илова накард. Одатан меравем. Миҷгуна вазнро душвор кардем. Хуб, меравем як маротибаи дигар. Зуд иҷро мекунем. 1, 2, 3. Яъне агар бо пойҳо ҳаракат кунем чӣ? фикр мекунам кифоя аст. Миҷгуна, дар кишварамон, дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳама рақиби пурқуввати ту ки аст? Ҳеҷ кас. Дар Тоҷикистон ҳеҷ кас? Дар Тоҷикистон ҳеҷ кас нест. Шумо навидед мегӯям азиз. Мо фақат ба истилоҳ вай ташкил карда истодем. Чӣ мегӯям? Бораи Миҷгуна рақиб. Яъне ҳастанд ҳадди ақалл нафароне ки бонувоне ки кӯшиш мекунанд. Номбар карда метавонӣ? Нест. Не, пасттар, поёнтар. Акнун духтаро акнун тамрин карда истоданд. Мо боварӣ дорем ки тайёр мешаванд то ки мусобиқаҳое ки вақте дар ҷумҳурии Тоҷикистон сахттар мегузарад, мода осонтар мешавад. Осонтар мешавад. Бале, мо хеле хоҳиш дорем ки бисёртар шаванд. Барои ҳамон аз ин сабаб ман мехоҳам ки аз ин мусобиқаҳое ки мешавад дар Тоҷикистон 60 кило баромад кунам. Чхел ки шумо медонед, дар 60 кило духтар буд. Барои ҳамон мехоҳам ки бо онҳо рақобат кунам ва то ки дар дигар давлатҳо дар ман осонтар шавад. Аз берун аз кишвар ки аст? Берун аз Тоҷикистон. Берун аз Тоҷикистон ако ҳама бисёр аст. Ягон той ҳаст ки бисёр пурқувват бошад. Танҳо муқобили ту. Чхел ки шумо медонед, ман 2 маротиба Тайпеи Чин бой додагӣ ҳастам. Яке аз ҳама сахттарин гӯем дар рейтинги ҷаҳонӣ дар ҳамин 57 килограмм якум аст. Миҷгуна Самадова ҳамроҳи мо аст, варзишгарбони муваффақ, варзишгари касбӣ, иштирокчии бозиҳои олимпӣ албатта. Мегузорем ба тамрини дуюми шоу барномаи варзиши қавитон ҳамроҳи Миҷгуна, ҳамроҳи бошед, шабакаи моро тарк накунед. Миҷгуна, акнун як тамринро ҷӯ кардем, тамрини дуюм аст. Чӣ фикр дорӣ? Абдурабӣ, биё ман инро худам кунам. Шумо фақат нигоҳ кунед. Миҷгуна акнун нигоҳ кунед. Тамом дигар ҷо. Меҳмони азиз, бинед, новаста аз оне ки Миҷгуна Самадова
мушзани ҳирфаӣ аст, бомӣ муваффақ аст, бинед ҳатто дар ҳамин таҷҳизотҳои варзишӣ узвҳои бадан масалан бинед китфу, мушаку, бозуҳои даст, паҳну даст чӣ гуна ҳаракат мекунанд. Бисёр нозукона, ҳирфаона масалан тамринҳоро ҷурӯ мекунанд. Мушкил нест? Нест. Агар вазн илова кунам чӣ қадр миҷугуна биёд мувофиқи талаби мухлисони телевизиони варзиш ба барномаи қавитани 100 кило монам. 100 кило монам. Агар ман спортфон намешуд боҷада медидам. Мушаку. Барои ман баҷо кардан дар кор. Пинҳон кардид барои мухлисон. Бисёр хуб. Бисёр хуб. Баъд биёд ман камтар вазн зиёдтар мекунам. Яъне миҷугуна. меравӣ марҳамат. Я, вазнбинтар шуд? Не, нормально. Хуб аст. Агар 80 кило, 50 кило барои ту оддӣ бошад. як даври дигари ҷурӯ мекунем, баъдан ба тамрин навбат. Миҷугуна кадом лаҳзаи хотирмон то имрӯз дар хотираи шумо нақш ҳаст, боқӣ мондааст? Ако хотираи ки лаҳзаи хотиравӣ бисёр аст, барое ки варзишгар ҳар як мусобиқае ки меравад хотирааш мемонад. Барои ҳамон гӯем ки охирон хотирае ки бисёртар мондааст, ин бозии осиёӣ буд ки бо Япония баромад кардан. Пеш аз баромадам гӯем ки ҳамаи варзишгар як тарс дорад пеш аз рақобаташ. ин барои як қадами дигар барои рохати бозии олимпӣ буд. Хеле тарс буд, не ки ҳамон тарси маро вақте ки манро номамро гирифтан ба майдон баромадам, ҳамон мухлисон ҳамин хеле ки мухлисӣ кардан, фикр кардам ки дар Тоҷикистон баромад карда истодам. ҳамон лаҳза тарси ман аз байн рафт. чӣ хеле ки худамро озод дар даруни ҳамон рақобатам озод ман рақобат кардам. Миҷгуна, акнун бинед шумо баъд аз бозиҳои осиёи Ғанҷоу кишвари ҷумҳурии мардуми Чин пирӯз гардид, соҳиби ҷоиза гардид, медали биринҷиро ба ватан овардед. Албатта баъдан ба бозиҳои Олимпии Париж 2024 роҳ ёфтед. Чӣ гуна таъссурот доред вақте роҳ ёфтед ва акнун ин калима, ин ҷумларо бояд гӯем барои наврасон, ҷавононе ки мехоҳанд боз ба бозиҳои олимпӣ сафарбар шаванд, рохат бигиранду сабқат кунанд. Баъд аз оне ки шумо бохтед, яъне мағлуб шудед, натавонистед масалан соҳиби ҷоиза гардед дар бозиҳои олимпии Париж 2024, лекин ин ифтихор аст иштирок дар бозиҳои олимпии Париж 2024. Чӣ таъссурот доред аз рафтану аз омадан? ман аввало ки пеш аз ин мусобиқое ки барои рохати бозиҳои олимпӣ буд, алло миннатдории худамро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон, ҳамчунон ба раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ и раиси Федератсияи бокси Ҷумҳурии Тоҷикистон Комили Мирзоалӣ мерасонам ки ҳамон дастгири ҳамон касон буд ки мо бисёртар дар машқҳои дастаҷамъӣ машғул будем ва тавонистам ки рохати бозиҳои олимпӣ ки ин орзуи ҳар як варзишгар аст. Ман барои орзуям аз хурдсолӣ то ин рӯз заҳмат кашида истодам ва ман орзу доштам ки боз дар бозиҳои олимпӣ медали бозиҳои олимпӣ гирам, аммо ин нашуд. Ман ба ин баҳс гуфтанӣ нестам, то ки аз пеш боз олимпиадаи 2028 Лос-Анҷелес ҳаст. Барои ман боз то охир меравам то медали бозиҳои олимпӣ. ана ҳамин таъкидҳо, ана ҳамин роҳбаландиҳо барои насли наврас, барои насле ки оянда кӯшиш мекунанд ки қаҳрамон шаванд, бисёр муҳим ва зарур буд. Яъне роҳ афтода шудан лозим нест. инам як ифтихори баланд аст дар бозиҳои олимпӣ ширкат варзидану масалан таъссуроти нек аз он бардоштан. чӣ хеле ки шумо медонед, дар мусобиқаи Странч Болгария ки дуюмин чемпионати мир ба ҳисоб меравад, дар он ҷо ман финалист шудам. дуюм рақобати ман бо Полячка аз давлати Полша буд ки бале ки ҳамон кас тавонист ки дар бозиҳои олимпӣ финалист шуд. барои ҳамин ин ҳар як нозукӣ хича дорад. ҳар дафъа ки бозиҳои олимпӣ ман мефаҳмам, гем камакакам не бисёр зиқ мешавам, барое ки дар зиндагӣ аз ҳама гем ки шикасте ки сахт шикастам ин бозиҳои олимпӣ буд. не ки ман боз ба ин нигоҳ накардам, машқҳоямро идома дода истодам то дар Лос-Анҷелес рохати бозиҳои олимпӣ ҳам медали бозиҳои олимпиро гирам. умед дорем ки Миҷугуна Самадова аз бозиҳои олимпии Лос-Анҷелес 2028 бо медал бо ҷоиза ба ватан бармегардад. биёд як мартиба дигар ҳамин тамринро иҷро мекунем. Миҷугуна акнун як боз ҳаракатҳо
бозуҳо, мушакҳо, китфҳои миҷгуноро мебинем чӣ гуна ҳаракат медароянд, баъдан мегзорем ба тамрини навбат. ташаккури зиёд мекунем азиз. мегзорем ба тамрини сеюми шоу барномаи варзиши қавитан ҳамроҳи миҷгуна самадва. Шавока муҳтарам бошед. охирони шоу барномаи варзиши қавитан аст. ҳамроҳи миҷгуна самадва қарор дорем, албатта тамринҳоро иҷро кардем. миҷгуна андаке ҷиддитар истодааст. албатта боз мо дар ҷарёни тамрин мебинем ҳаракати миҷгунаро. ташаккури зиёд миҷгуна тамрини навбатиро иҷро мекунем якҷо. омода ҳастӣ? фикр мекунам аллакай пайхаст бурдӣ, аллакай худат медонӣ чӣ гуна тамрин кунем. муҳим якҷо ҳамзамон тамринҳоро иҷро кардан аст. хуб, ягон азиз ҳамроҳи миҷгуна мо тамринҳоро иҷро мекунем. субро гирифта, яъне 5 мартиба бо ту миҷгуна, баъдан ҳаракат мекунем. хуб, меравем. як, ду, се. ду. як туи дигар ва тамом мегзорем. аз ҷои мехезем миҷгуна. якҷо меистем, пӯи ростро болоӣ аз ин самт, пӯи чап аз ин тараф. бале, якҷо, яъне ҳамин гуна ҳаракат мекунем. меравем. як бор дигар. як, ду, се. шуд, миҷгуна акнун бурсҳоро мегирем. ту аввал якум худат иҷро кун, баъд ман дуюм, яъне ҳаракат кунун ва аз дохили ҳамин зарбазада меравем. як, ду, се. албатта, бале, бисёр хуб. ин пешниҳоди миҷгуна самадва. маро ҷазо додаи фикр мекунам. меравем як бори дигар. ду таъсиру накардам. хуб, як бори дигар агар ягон боз пешниҳои дигар бошад, якҷо ҳаракат мекунем. бисёр хуб. фикро паскам пайдо шуд. кифоя. хуб, бинагони азиз, ҳамроҳи мо меҳмони навбатии барномаи варзиши қавитан, шоу барномаи варзиши қавитан, чеҳраи шинохтаи кишвар, варзишгари касбӣ, варзишгарбонуи касбӣ пеш аз ҳама қави пайкар, иштирокчии бозиҳои олимпии Париж 2024, ҷоизадори бозиҳои осиёӣ Гуанчжоу, кишвари ҷумҳурии мардуми Чин, ҷанггарта қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон, албатта ки оид ба бокс, миҷгуна самадва. бори дигар ташаккури зиёд ки таклифи моро пазируфтед ва дар барномаи варзиши қавитан ширкат варзидед. ба шумо ҳам ташаккури зиёд ки моро даъват карданд. ман дар охир чӣ гуфтан ҳастам, як бори дигар миннатдории худамро ба пешвои муаззами миллат, ба раиси шаҳри Душанбе, ҳамчунон ба раиси Федератсияи бокси ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам ва ба ҳамаи ҷавонон гуфтанӣ ҳастам ки ба варзиш машғул шаванд, зеро варзиш гарави саломатӣ аст. сипоси беандоза бинагони азиз, тарғибгари тарзи ҳаёти солим бошед, бо варзиш бошед, ба некуро солиму нерӯманд нигоҳ доред. ҳамеша бо варзиш бошед, бо телевизиони варзиш. хайр, то барномаи дигари варзиши қавитан.